салом бинандагони хабар-диҷӣ. Президенти Русия Владимир Путин аз маркази саломатӣ дар Коммунарка макони табобатии мубталоёни коронавирус боздид кард. бино ба гуфтаи сухангӯи президент Дмитрий Песков, Владимир Путин шахсан хоста аз аҳволи сироятшудагон хабар бигирад. Путинро дар ин боздид раиси шаҳри Москав Сергей Собянин ва муовини аввали сарвазири кишвар Татьяна Голикова ҳамроҳӣ карданд. дар доираи боздиди худ президенти Русия бо ҳайати табибони беморхона гуфтагӯ кард ва аз шуъбаи нави бемористон боздид намуд. дар баробари ин Путин шахсан ба шуъбаи бемориҳои сироятӣ рафта бо мубталоёни коронавирус дидор кард. ба президент либоси вижаи муҳофизатӣ ва маскаи нафасдиҳӣ пӯшониданд. бино ба додҳои охир то 24 март дар Москав 495 кас мубталои коронавирус шудааст. дӯстони азиз, хеле хабари хуш аст ки вале дар Тоҷикистон нест. то ҳол ин хабари бисёр ҳам хуш мешавад ва намешавад дар Тоҷикистон. дар Русия эҳтиёт бошед, бачаҳои муҳоҷироне ки дар Русия ҳастанд, дар як суткаш 50-70 кас мубаддал гашта истодааст ва дастҳоятонро дезинфексия карда истед ҳар 3 соат ва пулро бисёр дар даст нагиред.